Ина бақара 3100 сомон мега. 2950 сом савдо шудааст. Бақаи зарди фасон. 2000 3000 сомон ровнаш мега. 2950 сом савдо кайсан. Ина бародаро и бақара 3500 сомон мега, бозорда 3300 сомонш кан. Тағои бухай калонши? Уша 5 мега. Бухай калонша 5500 сомон. Бозор чанд чика? Бозорда оли чика нестан 5500 сомонш мега. Шерина. Бақачай ира чанд мегӯй тағои? Ира 4 мегӯм савдо мешавад. 4000 сомонш мега бо савдо мешавад. Ягон чӣ кар бозор? Бозор 33, 32, 35, 33, 3 меган 34, 3000, 3300, 3500 ами қайш кайсан бародаро дақиқа додагиш нест. Қача ёши фасон. Раҳмат калон тағои. Тағоиҷон я чанд мегӯӣ? Салом алейкум. Салом алейкум. Ака сози тенҷи 3500 сомон мегӯӣ ба қачара. Бозор ягон чӣ кар? 3100 сомон. 300 кайсан бародаро дақиқа додагиш нест. Ба қача ёш. Ина бародаро ин ғнаҷинай. Чандш мегӯй тағои? О, конечно. 3,5 сомониш мега, 3,500. Бозор чандш кард? Бозорда 3000 сомониш кан ин ғнаҷина. Ғнаҷин ёш бародар. Иша чи акаҷон? Тоқтасым бияккеге. Иша чи? Иша 4,5 сомонӣ мега. Бозор ягон чӣ кар иша? Иш чи? 4,5 ям бародаро. Бозори чӣ кар нест. Ғнаҷино ёш ёш. Ина бародаро ин ғнаҷина 3500 сомонӣ мега. Ғнаҷини созай. Бозор ягон чӣ кар тағои? Бозор чанд чӣ кар? 3000. Бозорда 3000 сомониш кан. 3,5 сомониш мега, бозорда 3000 кан додагиш нест дақиқа. И калуна чанд мега? Намедонӣ чандаш мега? Айр соҳибаш нест, агозираш даки пурсем чандаш мега. Тағоиҷон чанд мегӯй? Бақача ё? Ғанаҷина 3000. 3500 сомонаш мега. Ғанаҷини фасон. Иншоалло ғанаҷини аҷоиб аст. Бозор ягон чӣ кар? Саҳар 3200 сомонаш кан саҳар. Дақиқа додагиш нест. Меге? Ин ғанаҷини калони соза 5000 сомонӣ мега. Бозор ягон чӣ кар? Бозорда 4400 сомонаш кан. Бародаро ғанаҷин. Иша чӣ тағои? Иша 4100 сомон. Бозор кардиш шумо? Бозор 4,5 мега, бозорда 4100 сомонаш кан. Дақиқа додагиш нест. Бародаро ғанаҷин. Бародаро ғанаҷин. Чандш мегӯяд хайра? Пулаш чанда? 4,5 сомониш мега ғанаҷини зард. Бозор чанд чикар? Бозорда 4000 сомониш кан бародаро. Иша чанд мега ака? Салом алейкум. 4000? 4,5 мегаш, бозорда 4000 кан. Ишам ғанаҷине бародаро. Дигам ранги ҳамин нархи ҳами ай. Има ёшакош чи? 3000. Ҳарчия нарха ё? Ҳарчия 3000 мега бародаро. Ғанаҷинако ёш ёш. Ёра бозор чанд кар ака? Бозор чанд шукар? 280. 2800 сомон шукар бародаро бозорда. Дақиқа додагиш нест. Ҳардуш 3000 ям. Ина бародарои бақачара 4000 сомонӣ мега, бозорда 3500 сомонӣ шикан. 4000 сомонӣ нархаш. Ёли асола нест ака? 3500 сомонӣ бозор кардиш бародаро, дақиқа додагиш нест. Ина бародаро, ина ғанаҷина 3300 сомонӣ мега, ғанаҷин диёш. Бозор ягон чӣ кард? 27, 2700, 2800 бозор кайс аст бародаро, дақиқа додагиш нест. Бародаро. Ина бақачара 5500 сомонӣ мега. Бақачара 5500. Бозор ягон чӣ кард? Чандиш чанд? 49. Бозорда 4900 сомонӣ шикан бародаро, дақиқа додагиш нест. Бақача ёш. Тағои бақачара чанд меге? 4 ина бақачара 4000 сомонӣ мега. Бо савдо меша. Бозор ягон чӣ кард? Бозор 38 кард. 3800 сомонӣ шикан, дақиқа додагиш нест. О гуфтан я нархи наворо бифаҳмем ки чӣ хела. Ина бародаро бақача. Ой. Бародаро бақача ёш. Ина бародаро ғанаҷина 4000 сомонӣ мега. Бозор чанд кард тағои? 3700 сомонӣ бозор кардаш, дақиқа додагиш нест. Бародаро 4000 сомонӣ ғанаҷин. Ина бародаро ғанаҷин 4300 сомониш мега. Бозор ягон чӣ кард тағои? Иша 4000 сомонӣ бозор кард, 4300 мега. Бозорда 4000 канд, дақиқа додагиш нест. Иша чӣ тағои ҷон? 37 бозор кардиша. Шумо чандиш меге? 4000 сомониш мега. Бозорда 3700 сомониш канд, дақиқа додагиш нест. Ҳардуш ғанаҷинакҳо ёш ёшам бародаро. Ина бародаро ғанаҷин. Ира чанд мегӯй тағои? 35 Ира 3500 сомонӣ мега. Бозор чанд чӣ кард? Бозор 28, 29, 2900, 2800, 2900 то 3000 кайсанаш бародаро, дақиқа додагиш нест. Иша чанд тағои? Ина иша 4000 сомонӣ мега. 3300, 3400 бозор кайс аст иша, дақиқа додагиш нест. Ина бародаро ғанаҷино ёш ёш. Инаи ғанаҷина 6500 сомонӣ мега. Бозор чанд чӣ кард тағои? 56, 5600 бозор кардиш бародаро, дақиқа додагиш нест. 6500 сомониш мега.